Аслиса созен хубен. Дар имрӯза навор бародаро телефонҳои фурӯширо нархошона камтар бар шумо маълумот метем. Нархҳои телефонҳое ки оригиналанд, нархошона якта ба якта мегем. Телефонҳо бародаро ай 2000 сомон, арзон то 350 сомон, қиматош то 2000 сомон бародаро якта нархошона мегем. Чанқаи памят доранд, андроидошон дар мисол чанд сим карта мехӯрад. Барои шумо камтар нархошона мегум бародаро. То охири навор тамошо кунед. Бо хабар мешен аз нархи навои телефонҳои фурӯшӣ дар Тоҷикистон буда бародаро. Мерем ба якум телефони фурӯшӣ мо Redmi Note 9 памяташ 128 гигабайт бародаро, ду сим карта, оперативка 6. Нарш бародаро 2000 сомон. Коробка документ заранник наушник дорад, 4 та суратгирак, спичка 3G, отпечатки ҳамаш қоидави бародаро. Нархш 2000 сомон, Redmi Note 9 128 гигабайт, оперативкаш 6. Ана бо ҳастай Redmi Note 9 памят 64 гигабайт, оперативкаш 4 бародаро. Нархи 1800 сомон. Ям ранги ҳамои. Просто памяташ қатъи оперативкаш фарқ мекунад. Отпечатки ҳамо отпечатки ранги ҳамои, суратгиракашон ҳам хеле заранникшам ранги ҳамои. Нархи 1800 сомон. Ишам Redmi Note 9 бародаро, памятишам 64, се та Redmi Note 9 ё дуташ 64 гигабайт, иш 128 гигабайт. Ё нархш 1800 сомон, иш 2000, баъд А51 астай. Памят 64 гигабайт. Оперативкаш 4 бародаро, коробка документ заранник наушник дорад. Состояниш пачка. Гарантиш қатъи. Нархш бародаро 2300 сомон. 2300 сомон. 4 та суратгирак дорад, ай пеш отпечатки дорад, памят 64. Оперативкаш 4. Нархш 2300 сомон бародаро. Ози нархҳои қимат ҳам мегем ва поён дабо нархҳои арзон ҳам астаи 350-400 сомон бародаро. Баъзур видеоро то обша тамошо кунед. Мегзарем ба A51. A51 бародаро. Памят 64 гигабайт, аккумулятораш 5000 мач будай бародаро. Состояниш созай, 4 та камера. Ҳамаш қоидави. Нархи 2000 сомон бародаро. Коробка документ дорад. A21s бародаро. Ду сим карта, памятиш 32 гигабайт памят дорад. Отпечатки 4 та суратгирак. Батарейкаш 5000 мач. 32 гигабайт, оперативкаш 3. Нархиш 1600 сомон бародаро. Коробка документ гарантиш қатъи. Ана дигариш бародаро Redmi Note 8 памят 64 гигабайт, оперативкаш 4. Коркунишам созай, батареяшонам зур мебараи Redmi-ро. Нархш 1600 сомон, 4 та камера дорад, отпечатки, коробка документ, батареяшам зур мебараира. 1600 сомон нархиш. Дием риядда мегзарем. Дием рияд бародаро. Шам Note 8 32 гигабайт иша, у 64 гигабайт, у кабуд 32. 1600 сомон иша. Бояд чиним чи арзон мекунем. Коробка документ дорад, заранникои заводской, ҳамаш қоидави, защита пашита мезанем ете. 1600 иш Redmi Note 7 1500 сомон иш. Redmi Note 7 32 гигабайт. 32 нест, 64 гигабайт. 32 гигабайт ҳам меёбем то агар бихарем. 32 гигабайт нархиш 1300-1400 сомон. 32 гигабайт, 64 гигабайт 1500 сомон дорем озирашда. бояд рӯзада телефонҳои нав ҳам мешавад бародаро. ина моделҳои нав. Note 7 чӣ хеле гуфтум 64 гигабайт 1500 сомон озирашда. Асиес ай бародаро 32 гигабайт астаи 64 гигабайт ҳам мешавад. 32 гигабайт 1500 сомон. Отпечатки рӯи экран, батарейкаш 4000 ампер мач, отпечатки ҳамаш қоидави, коробка документ 1500 сом. Ва чил астай. Майдах шурак удобния,
бисёр одамо майда маъқулай, бисёр одамо да калон маъқулай, не ки барои одамое ки телефонои майда удобнее дадас, инаи телефоно зуранда мақсад 1500 сомаи бародаро, 64 га памят дора, отпечатки қафош майда хушака зарядчам созай, коркинишам аҷоибота 1500 сомо. Ва мегзарем бародаро ба A6 Plus. A6 Plus ҳам моделои 2018 не ки качествени баровардагиан. Экраношон ҳам тозаи хушрун шомета, отпечатки 32 га памят дора. Нархи бародаро 1400 сомона. A6 Plus, коробка, документ, зарядник, наушник, гарантия қати фурӯхта мешавад дар Тоҷикистон ҳам бародаро. Мегзарем ба аси холӣ, на аси S, аси холӣ бародаро. S-аш фарқ мекунад, баъд отпечатки мисол уай пешай яй қафоа. Дидем бародаро. 1300 сомона иш. 32 га памят да сим карта де. 1300 сомон. Бо мегзарем ба A6 холӣ бародаро. Не A6 Plus буд, қафош зардай, и A6 холӣ. Вай 1400 буд, иш 1300 ай бародаро. Состояние зурай. Да сим карта мехра 32 га памят. Ай телефон хидмат истифода бурдагиё. Телефонои бехатарин айда. Интернет вообще намечаспад, интернети баланд дошта бошӣ вообще намечаспад. Беҳад телефонои фасона. Нархи бародаро ҷоно 1300 сомона бо арзон мешавад. A6 Plus 1400 сомон. Ана бо мегзарем ба сеюм рият бародаро, навора тамошо кунед. Хеле гуфтум дар поён ҳастай 350 сомон телефон, дар боло ҳастай 1800 2000 нотна ҳамаи моделош ҳастай ҳозира шуда. Бо мумкин ба як рӯз пас бо моделои дига ҳам шава. Агар шумо да ягон телефоно дар кор боша, мисол да ягон дар ҳамин Тоҷикистон ё нарша фаҳмидане, дар комментария бинависем кадом телефона нарша фаҳмидане. Мо албатта менависем нархи кадом телефон чанд сомаи дар Тоҷикистон. Бародаро ина сеюм рият Redmi 9i 32 га памят дора, отпечатки надора бародаро, 32 га памят дора, да сим карта мехра. Телефон навай, коробка, документ. Нарш бародаро 1200 сомон. Redmi 9i 1200 нарша. 1200 нарша. Ана A11 ай бародаро, модели нав, отпечатки, да сим карта, 32 га памят дора. Батарейкаш 4000 мач буде бародаро. Телефон состояниш навай, коробка, документ, зарядник, наушник дора. Гарантияш ҳам ҳастай. Сета камера дора бародаро, отпечатки 3G, ҳамаш қоидави, интернетам соз кор мекунад. Нарш 1200 сомон ай бародаро. A11 1200 сомон. ADS ҳастай бародаро. ADS бародаро. ADS ҳастай бародаро 1100 сомон ай нархиш. 1100 сим карта 32 га памят дора. Хеле гуфтум бародаро ADS ай отпечатки дора, ҳамаш қоидави, батареяш ҳам хушрун мебара. ADS да сим карта 32 га памят дора. Хеле гуфтум бародаро. Коробка, документ, гарантия қати. Нархиш 1100 сомон. Redmi Play бародаро, майдаак хушрак, ранги ачилворе, майдаак хушракай, Samsung ачилворе. Дасда удобнее. Да сим карта мехра бародаро, оперативкаш 4 ай, памятиш 64 гигабайт. Нарш бародаро 1200 сомон. Отпечатки дора кафе, дута камера дора. Ҳамаш қоидави, коробка, документ 1200 сомон. Redmi Play. Ва дорем бародаро A7 2017, памят 16 гига, отпечатки дора, майдааки удобнее иран. Батареяш ҳам хушрун мебарад телефоно, касе истифода бурдаги медонад телефоно чӣ хеле. A7 2017, свеч ҳам хай созай, золотисти, сарапин вообще надора, состояние нав, коробка, документ. Нарш бародаро 1100 сомон. Телефончои бениҳоят хубай. Ва адаи холӣ дорем бародаро 1000 сомон. Бе отпечатки, ки созай хай. Одаме ки отпечаткиро дӯст намедоранд, мисол ай ADS да ада ҳам гира мешавад. Нархаш 1000 сомон. 100 сом фарқ мекунад. 100 сом 200 сом фарқ мекунад. Хел ҷода 300 сом фарқ мекунад. Кадом телефоне ки намедонем бародаро нарша, бинависем комментарияда, мо ҳатман мегем ки чанд сомаи чӣ хеле. Агар шумо да ягон телефон ҳаминҷа мисол маъқул боша, дар кор боша, ҳамн номерое ки дар рӯи экран мебурад, WhatsApp дорем дар ҳамн номеро бародаро. ё имо да бинависем мешавад. Ва дорем A01 ай бародаро.
01 дорем, ду сим-карта мехӯрад, памятиш 16 гигабайт. Ё ҳам телефонҳои созанд. Рангам адаҳан, адаэс, адаҳория, майдаканеки созанеки. Ду сим-карта чӣ хеле гуфтам бародарос, нархаш 1000 сомон, коробка документ, гарантия қатӣ. Намегзарем бародаро ба дигар телефонҳо. Бародаро 35. Сим-карта 32 гига памят дора, отпечатки дора айҷаш. Нархаш 1000 сомон ай. Коробка документ. 32 гига памят, отпечатки, зарядчам хуш мебара, 1000 сомон нархаш. Ба дорем бародаро G4. Ям 32 гига памят дора, отпечатки надора, неки қафошӯӣ мешава. Батарея мисол остона алиш карданда, агар батарея дам кунам, неки долго мебара батарея ё бақувватан. Касе G истифода бурдагия, модели G худаш медона ки чӣ хел мебара. Агар оригиналша истифодагӣ бурда боша, модели G зарядчи зур мебара. G4 бародаро сиёҳ шамастай, гол шамастай, нархошон 900 сомонӣ. Иша чӣ хеле гуфтам 1000 сомон, 35 ва A01 Korea. A01 Korea бародаро чӣ хеле гуфтам боло дар телефонҳои қиматай, поён дар телефонҳои арзонай. Барои ҳамин телефонҳои поён дар гузаштагӣ. Модели A01 Korea. Нархаш 900 сомон. Ду сим-карта мехӯрад, памятиш 16 гигабайт. Телефончиҳои хубанда, мисол барои имо гап задан, барои интернет, ютуб. Хеле телефонҳои созай, нархаш 900 сомон, бо арзон мешава. Ячнимчи коробка документ дора, свет чанхай. Барои апо, барои модарора бигирен, агар хеле свети фасона, мисол як худам хай сирх дӯст медора, як худам сиёҳ дӯст медора. Қафошам хеле хушрӯай мақсад. Қафошӯӣ намешава, неки пиштакиша. Мақсад материалаш хубай. 16 гига памят, сим-карта созай, намечаспа интернета. Интернети баланд боша. Ба On 5 астай бародаро, Samsung Galaxy On 5. Телефон навай, сим-карта мехӯрад, памятиш 8 гигабайт. Нархш бародаро 550 сомонӣ. 550 сомонӣ бародаро нархаш. Ба астай бо G16 астай, G1 2016, сим-карта памятиш 8 гигабайт, интернетиш 4G, сифатҳои зуршай. Касе истифода бурдагия медонад, 4G зур кор мекунад G16. Нархи бародаро 500 сомон ай. Батарейкашам зур мебара, интернетшам хушрӯ кор мекунад. Ин телефон истифода бурдагия ман. Мумкин шумо ҳам истифода бурдагӣ бошед. Байна гранд астай бародаро. Нархи 400 сомон. 8 гиг памят, ду сим-карта мехӯрад. Хушрӯй. Батарея ҳамаш қоидагия. Пачкаи телефон 400 сомон. Бо ҳастра иҷа дигар телефонҳо ҳам астай бародаро. Шам гранда. Нархи 400 сомон. Ин соат ҳам хай фурӯшия. Касе мегира марамат бародаро 50 сомон соат. Соати iPhone ай бо. Баъд Galaxy Vino астай бародаро 350 сомон ай бо арзон мешава. 350 сомон. Ду сим-карта мехӯрад, 8 гиг памят дора, мақсад хеле барои имо гап задан нормали телефон як памятиш 8 ай, неки агар флеш-карта бизани бо хела памяташа 20 мекунад. Созай бад нестай, мақсад агар яхе одамай хай зуруш намераса телефонҳои қимат гирифтанда, мақсад аим телефонҳо 20 мегиранд. Galaxy Win, Grand, G1, байнаям созай, Galaxy Grand Prime. Ям созай телефонҳои нормали мисол. Нархи бародаро 350 сомон. Коркунишам созай, камерашам тоза мегира, батареяшам хеле як рӯз мебара бемалол. Сим-карта 8 гиг памят, нархиш 350 сомон. Инам хеле бародаро, ҳозираш дахай ҳамқа телефон буд. Хай чанд хел маълумот дода бошам, мисол нархошона гуфтам. Тамошо кунед. Чӣ телефоне дар кор астай бародаро, бинависен комментарияда. Мо ҳатман мисол агар шумо дар кор бошам меояем дар Тоҷикистон. Тамошо кунем бо як бор дигар. Ҳамаш пачка, коробка документ, қоидави гарантия қатӣ. номери ман дар рӯи экран мебурад. WhatsApp астай, имо ҳам астай бародаро. Касе дар шумо дар кор боша, агар ҳам телефоно занг бизанед, мисол ёфта метем. ва касе дар ҳамин канал бародаро меҳмон ай, подписатсия кунед. Мисол бо мо ояндада телефонҳои нормали ҳам мепартоем, бо дар бораи телефонҳам каму беш ба шумо маълумот метем. Чени мефаҳмидагӣ мо.
то видеои оянда дар паноҳи худо бошем. Бардоро хайр.